Видеои имрӯза бозам дар бораи як проект яъне як хайп проект меравад, ки дар Telegram метавонем бидроим кор кунем. Барои ин ба ссилка медуроем, шуморо дар ҳамин хиёлҷо мепартояд. Баъдан ба кнопкае ки ман пахш мекунем як маротиба платформа кушода мешавад. Яъне обичный хайп проекта. Ман VP1 харидорӣ кардагиам. Шумо ихтиёрия, яъне инҷа чанд VP ҳаст. Хеле мебинем VP1 $16 ҳар рӯз $2 доход метаҳад. VP2 $100 ҳар рӯз $12 метаҳад. Хулас ҳаминҷа ҳама маълумот гузошта шудагиаст. Метавонен худтон бихонен, VP интихоб кунен ва чени ҳамо пополнит кунен ва кор кунен. Ман нишон метавам тарзи пополнит кардан ва вивод карданша. Бара конфирм пахш мекунем. Короче, вақте ки хонда шидем оиди платформа. VIP1 хеле мебинед мада пайваста. Барои пайваст кардани VIP чӣ кор бояд бикунем? Ба кнопкаи Red Change пахш мекунем, яъне депозит кардан, пополнит кардан кушода мешавад. Способ пополнение. Ҳаминҷа мода адрес метия. Ана ҳамин адреси ё USDT RK20 ё B20 интихоб менем. RK20 дар вақти пополнение интихоб менем. Адреса копировать мекунем ҳаминҷа ва ба кашлок ворид мешем. USDT ра интихоб мекунем, TRK20 бошад сетиш. Баъдан отправита пахш мекунем. Дар полияи аввал адреси кашлока мемонем ва дар полияи дуюм бошад суми VIP мезанем, яъне адреси ширката. Баъдан далера пахш мекунем. Ман например суми VIP1 задам. Баъдан ба сайт боз мегардем, уже VIP михе пайваст мешавад. Баъдан чӣ кор мекунем? Дар болои VIP пахш мекунем. Мисли дигар проектҳо мода задани метия. Ана ҳамин заданиро бояд чӣ кор кунем? Иҷро кунем ва сума вивод кунем, яъне як кори сода, осон фаҳмо. Дар болош пахш мекунем, як бори дигар пахш мекунем. Задани иҷро шид тамом, яъне метавонем ки обратно барбигардем, сума вивод кунем. Барои вивод кардан акнун кашлока бояд сохранить кунем. Ба withdraw пахш мекунем ва способ вивод кушода мешавад. Баъдан инҷа мегӯяд ки кашлоктона сохранить кунед. Ба submit пахш мекунем. Ҷои кашлока сохранить кардан пайдо мешавад. Баъдан мо бояд чӣ кор кунем? Добавита пахш мекунем ва дар полия адреси USDT B20 ма сохранить мекунам. Ба B20 дар Binance вивод мекунам. хуб, пополнением ба туруст валид буд. Вивода дар Binance нишон медем. Баъдан вориди Binance мешем. Кашлоки худда ворид мешем. Мерем USDT ра интихоб мекунем. Дар ҳаминҷа криптовалютаи USDT яъне доллар. Вывод бо ранги зард ишора кардагиа пахш мекунем. Дар болои сет пахш мекунем. Ана ҳаминҷа BNB Smart Change BEP 20 интихобш мекунем. Сети BNB дар USDT. Баъдан адрес кушода мешавад. Ана ҳамин адреса копировать мекунем. И адреси моай. Баъдан ба сайт боз мегардем. Баъди копировать кардани адрес. Ба диққат бошед, адреси худтон бошад. Баъдан мебием дар инҷа адресмона мегузорем, яъне адреси худмона барои вивод кардан. Ва дар поён як парол мемонем барои вивод кардан ва кнопкаи submit пахш мекунем. Кашлоки мо бояд сохранить шавад. Баъдан назад гашта пула вивод мекунем. Тамом, кашлок аллакай сохранить шид. Назад мегардем ва сум вивод мекунем. Ма ки VIP1 $2 кор кардагиам. Барои сума вивод кардан да USDT B20 мемонам. Шумо метавонед да ҳамун сете ки вивод менен ҳамура бимонед, хо TRK, хо B20. $2 мезанам, парола мезанам, адреси худма мегирам. Баъдан чӣ кор мекунам? Submit пахш мекунам. Дар боло $2 мезанем, дар поён парол ва поёнгӣ дар адрестона вибр мекунем. Submit пахш мекунем. Вивод аллакай рафт. интизор мешем то омада бираста. Инчунин метавонед дӯстотона дар проект даъват кунед ва маблағ ба даст биёред. Дар ҷои тим пахш мекунед. Ана ҳаминҷа реферали силкатона метавонед даъват кунед ва аз ҳисоби пополнение ё вивод ё фоидаи онҳо шуморо фоида ба даст биёред. Хулас ин буд маълумот оиди платформа. Мерем дар кашлок ва мебинем ки
маблағ бе комиссия омада дар баланси мо расид. Силкаи сайта ма дар комментария мемонам, метавонед дар омада кор кунед. То видеоҳои оянда муваффақ, сарбаланд, хонаобод бошед. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш насозед.